Подписчикои канали Самбои ТВ Екатеринбург, шумо хоҳиш кунед, ки ман омада Таганский ряда ба навор гирам. Ина Таганский ряд тамошо кунем, бачаҳо. Сар мешава ай главный корпус, анами ай главный корпуси Таганский ряд. Дальше мерем, тамошо кунем, бо диққат бошем. Салом алейкум, мардуми тоҷик, мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. Таганский ряда имрӯз гуфтем ба навор бигим, марҳамат, тамошо кунед. Ҳама ҷои Таганский ряда барои шумо ба навор мегирам, шумо бо диққат тамошо кунед ва лайкотора фуромӯш накунед. Таганский ряд не ҷои гулфурӯшоа, ина бозор нав шудаги, ина тарафда меваг мефурӯшанд, ина бозор фрукти оши. Бо ман мерам, ҳама ҷоша ба шуморо ба навор мегирам. Ози аю пара бозор шай, ҳам бозора дрын шай, шумо нишон тем, дрыни ҳам бозор ай мағза чанд фал мефурӯшанд. Дарини бозор ай, бачаҳо, ина тоҷик, узбек, қирғиз ҳамаш неҷа зелен фурӯш шуда, неҷа майда чайда фурӯш шуда, нахуд ба худ каса дар кор боша. Неҷа дари дигараш мебурад, автоматически мебурем. Аи парай Таганский ряд дига пайдо мешавад Пекин. Неҷа стройка рафтеса, неҷа ана я хай, короче, ами торговый центр шумо тамошо кунед. Ну, та мясо, рыба, овощи, фрукты, бозор. Ба диққат бошед, ҳамроҳи мо бошед, дар канали мо истед. Мо ба шумо тамоми ҷои Таганский ряда ба навор мегирем, пешкаши шумо мекунем. Шумо тамошо кунед, ки дар ин ҷо боз торговый центри нав бунёд шуда истодааст, яъне Харбин. Пекин ҳаста, баъди Пекин Харбин мешавад. Баъзе одамо боз мегӯянд, ки Харбин не, Пекин ду мешавад, Пекин як аста, Пекин ду мешавад. Ана стройка оли ҳам давом дода рафтаистанд. Дар ин ҷо шудаги якта бору пари бари манет кардам, якта Таганский ряд ки шудагиам, ки распродажа дар ҳамин видеои ма ҳастам, тамошо кунед. Инҷа стройкаро ман инами қашан метавонам ба шуморо ба навор бигирам ва нишон тиём. Шумо инами қашан бинед, ки котлованша кандан, ремонт рафта истодааст, як крано кор кардистанд. Ина аллакай бардоштанд дуюм ошёнаша, подвала дуюм, якум ошёнаша, ба фикрам, кор рафта истодааст. Ина территория Таганский ряд ряда, худаш главный корпусаш, инами корпуси торговый комплекс мегӯянд, торговый комплекс Таганский ряда. Анаи тараф домои Технический 14, Технический 18, 20, 22, Софа-Перовский ай пушташ. Анаи Пекин аз барша бари стройкада Пекин ай. Ина Пекин чӣ гуфтем шумо, бародар, Таганский ряд видео набромадеса, бародар, Таганский ряд я ба навор бигӣ, видео ку. Ина барои шумо видео кардесам. Ина Пекин, ина худи Пекин дидем, бародаро. Дар ин ҷо контейнерро будан, оз контейнерро нестанд, контейнерро гирифта поён бурдагианд. Ина Пекин, дар ин ҷо очки фурӯшо. Ина ха лестница Пекина бинем, ина худи Пекин. Ки мехост Пекина бина, ина бина. Марҳамат, бародаро, сухан кунед шумо. Тамоми ҷоша мерам, ба навор мегирам. Бача, территория хума Таганский ряд. Ина кас да вешилка пешилка дар кор боша барои бизнесиш, марҳамат. Кас аз сумка фумка дар кор боша, марҳамат, сумка фумка ҳамаш инҷа. Омад бошед, бародаро, бо ҷоеш ки дар корад Екатеринбурга, сухан кунед шумо. Тем более ҳамин территория Таганский ряд боша ку, тамоми ҷоша ба навор мегирам ва пешкаши шумо мекунем. Бачаҳакҳои тоҷикам дар ҳамин ҷа бисёранд. Ро бари Пекин овардагиан, чанд рият кардагиан. Бозори Таганский ряд инҷа сар меша, якум, дуюм, сеюм ряд то тарафи Ханоя мерава. Тамошо кунед видеора бо бегонӣ, баъд ай бозор видеора мемонам, тамошо кунед. Нихао, как дела? Ина, бародаро, ҳай Ханоя бега мерам, съёмка мекунам, тамошо кунед, мешава. Инҷа ба навор мегирам. Ай Я бинедиш ва бега пеш мирам съёмкаш мекунам. Ина бародарони азиз, Ханой, торговый комплекс Ханой. Ина Таганский ряд. Таганский ряд. Саломат бошед бародаро. Ҳаво бениҳоят гарм шуда. Ана ози ҳам ҳамин тоҷикое ки дар инҷа истодагианд нишон метем шуморо, шояд ки баъзе аз онҳоро шумо бишиносед. Ина Пекин, ина Сағрагалаи Пекин. Нашканед дастша. Салом алейкум. Сози тенҷи, ширинар чӣ? О, пайда шуда ку. Сози тенҷи. Ама гала. Аҳмад бигирӯш. Гирифтум Аҳмада. Ҷани ҷек наомадаге ӯ. Ман ҳамин хита гирифтани омадам. Куя сухан ку. Пекин чӣ хеле Пекин? Добро пожаловать, вот Пекин открыто. Любое время зеленый. Заходите, покупайте что надо. Сколько процент скидка? Сейчас 30% пока. Отлично. Хотел спросить, сколько таджиков здесь работает? Ну, где-то вот около миллион здесь, не русских. Не русских, а таджиков? Таджиков где-то вот. А контейнера где? Что-то контейнера не вижу. Оттуда убрали, сюда переставили, там новый Пекин будет там строить. Да? Новый Пекин будет или Харби? Скоро новое здание откроют. Пекин 2, да? Пекин 2, Пекин 2. Саломат бош бародар, салом Тоҷикистон. Ай бачаҳои тоҷик инҷа истодагианд. Ина тамошо кунем Пекина бародар. Ай дурӣ, инҷа тоҷико истодагианд. Айҷа ушто кашидан ки эй брат мора съёмка кун. Салом алейкум. Ина инҷа ҷои адёл падёл чизое ки арзон буфоратон агар майка гуфти гапо барои хов омадем, албатта биен инҷа ай номи канали Самбои ТВ Екатеринбург гап занем, арзонтар мешавад. Тамоми намуди адёл, болиш, курпа, курпача, тамоми мачалка намудаш дар ҳаминҷа мефурӯшанд. Гилам ҳаст. Ина дидем бародаро, ин мина барои шумо ҳамира ба навор гирифтаистам ки шумо бинед. Касе дар кор дар Таганский ряд Екатеринбург, марҳамат, албатта омада ҳаминҷа харидорӣ кунед. Ба номи канали Самбои ТВ Екатеринбург боша, бо скидка 20% скидка метиҳад. Қори скидка метиҳ не не? Эй, ту гап зад, ту нагр, ман тра съёмка намекунам, ҷа биё. Э, қори. Куй ҷа биё, ман тра съёмка намекунам, ҷа биё. Ку бугу кадомаш скидка мешавад? Ина бародаро, соҳибаш намехоҳад сухан кунад, не ки любойша чанд сум мегуфта ку гап занем ки номи канали Самбои ТВ Екатеринбург 20% арзон мекунад. Накад баъд бина. Салом алейкум, сози таға, салом. Ту хуба? Ин инҷа тамоми намуди паданиялик, тамоми намуди сумка, постельное бельё, сумка барои хона, тамоми чиз ҳаст бародаро. Ина марҳамат, 20% арзон. Ай нархи бозор бо 20% дига скидка. Тамоми намудаш ҳаст. Здрасте. Ина дидем, тамошо кунем, дам бигирем. Кадоми дам мачалка дар кора барои тайпош. Ай 300 чӣ километра? Матрас ранг купача, ина ё. О, саломат бошем бародаро. Марҳамат биен харидорӣ кунен рӯ парӯи Пекина. Гап нест. Боз миём пешат. Алейкум бародарон, мухлисони Самбои ТВ Екатеринбург. Ина Таганский ряд. Касе ки хоҳиш кард ки ба навор гирем, ина Таганский ряд Ханоя бин. Исмгар тарафи Ханой қад бурем. Трезара камта поён ки қафо пешта. Ина и гостиницааш. Гостиницаи Ханой. Ина бародарон, шерони нар шумо хоҳиш кардем, ина Ханой. Оста оста шерина анам ки он бра, кушод бра меша. Ина Ханой бародаро, тамошо кунед гостиницаи Ханой, бозори Ханой. Касе ки хоҳиш кард ки ба навор бигирем, чанд қашта мега таган. Ина иҷо овардаган. Ина бега ҳеч ки нестамо. Бародарон, контейнеро тарафи Ханой омадагианд. Ай пеш, пеш да стройка рафтестай. Ина контейнерро тару парӯи Ханой овардагианд. Ина дидем контейнерора. Ина бародарон ки касе хоҳиш кард Таганский ряд ёд кард, ина контейнерора бина. Ина рӯз Овардан. Хай ҷамъе бой наисашам банавор ина тарафи бекаво. Бародаро ина ҷои гӯш. А бачам аст ина таксио. Ин оз мерем бо дар тай фикрам Пекин медурам брадан. Инҷа ҷои контейнерҳо надорам. Ина павилон оз мерем чӣ мекунем? Намедонам чӣ кор не. А бача шарту чӣ кор. Палишко хоҳиш кардагиам. Ина инҷа маҳкам бошад, ина маҳкам ай, чӣ гап не, ина меҷа хушрӯ мебинем. Пекин родной, хоҳиш карда ина Пекин Ханой, Ханой гирифтем ина Пекин. Ина я стройка рафтеса родной. Диди Пекин ҷои ина Эрбия, Харбия ҳам хеле мешава. Пекин ду мегем да, ҷои китайсо. Ина бародаро стройка Таганский дара тамошо кунед. Агар бо форатон чӣ гап не, тай моста ина монетка ҷои биҷилбозитон буд ку. Ина ҷои биҷилбозитон. Ина хабар ина бозори нав кардаган фрукти оши. Ина тай мост. Ина ҷа Евросет хез ҷое ки пул рӯй мекунем ку. МТС связной ҳастай, Евросета хезондан. Ина братано таги мост, таги мости Таганский ряд, бозори фрукти овуши. На, ҳамин таги мост қати баъзе саҳар мерафтем, бега меомадем. Не ки ман дар ин поёни таги мост будам. Ина трамвайотона ёд карда бошед, ина трамвайотон. Трамвайот ҳам мешинем, карнавал мерафтем ку. Ин ҳамун мости гӯштфурӯшоҳо на. Дидӣ? Шерои на. Барои шумо ина съёмка дорум. Ҳоз мерам автоматически гуфти гапо мепартом. Ина стройка рафтеса Таганский ряда дидӣ? Ина стоянкаи рӯ парои Таганский ряд. Ҷои мошиншӯӣ буд ҳамонҷа. Ина ҷа тай мости конечкаи Таганский. Ина мойка гуфтам ку ҷои мошиншӯӣ. Ана инҷа бо чӣ до ҳастай? Камазои ҷои камазое ки Тоҷикистон мераванд ку. Ина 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 остай камҷа. Ина ина мошин да бор овардагиан. Ина. Дидӣ? Камазо стоянка. Хай ина иҷа иҷа, ина иҷа иҷа. Ина бародаро. Ин ман будам Париз аз канали Самбой ТВ Екатеринбург, шаҳри Екатеринбурга ба навор гирифтем ва автостоянка, автостоянка ё ки автомойка Цезар? Мойка, я? Ина мойкаи Цезарам нишонтон метем ҳозир. Бисёре дар ҳаминҷа омада мошинотонро мешуфтем. Ина Цезар дар ҷошай. Ина автомойкаи Цезар. Баъзе мегӯянд ҳаминҷа ина Цезар. Баъзе мегӯянд ҳаминҷа мошин мешуфтем. Хай саломат бошем бародаро. Ман будам Париз аз канали Самбой ТВ Екатеринбург. Дар тай фикрам Пекин медурам, братан. Пекин родной, хоҳиш кардӣ ина Пекин Ханой, Ханой гуфтем ина Пекин. Ина я стройка рафтиса родной. Иди Пекин ҷой ина Пекин Ғарбия Пекин да мегӯяд, да? Бародаро стройка Таганский ряда тамошо кунед. Яблока ина барои шумо. Бародарон контейнеро тарафи Ханой омадагианд.